инсоният дар тӯли мавҷудияти худ ба дастовардҳои зиёде ноил гардидааст, ки ба нафъи ҷомеа ва давлат мебошад. дар сатҳи идоракунии давлатӣ ба муваффақиятҳои зиёд ноил гаштааст. яке аз муваффақиятҳои ба дастовардаи инсоният ин қабули конститутсия чун ҳуҷҷати таърихӣ, сиёсӣ ва ҳуқуқӣ мебошад. конститутсия чун ҳуҷҷати асоситарини давлатӣ таърихи зиёда аз 200-сола дорад, ки бо шарофати ин санади ҳуқуқӣ дигаргуниҳои куллӣ ба тамоми сатҳҳои ҷомеа ба миён омад. баъд аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ, ҷумҳурии Тоҷикистон конститутсияи худро қабул намуд, ки ин дар ҳаёти ҷумҳурии Тоҷикистон як нав саҳифаи таърихӣ ба шумор меравад. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олӣ зикр гардид, ки конститутсия ҳамчун бахтномаи миллат ва санади бунёдии сиёсӣ роҳи минбаъда барои пешрафту тараққиёти давлати озоду демократии моро моян месозад. воқеан конститутсия дар рушду тараққиёти давлат ва ҷомеа нақши муассир мебозад ва асос барои инкишофи тамоми соҳаҳои ҷамъият мегардад. ҳуқуқ озодиҳои шаҳрванд ба воситаи конститутсия, қонунҳои ҷумҳурӣ ва санадҳои ҳуқуқии байналмилалие, ки аз тарафи Тоҷикистон эътироф шуданд, ҳифз мегарданд. ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд бевосита амалӣ мешаванд. онҳо мақсад, мазмун, татбиқи қонунҳо, фаъолияти мақомоти қонунгузор, иҷроия ва мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва худдоракиро муайян мекунанд ва ба воситаи ҳокимияти судӣ таъмин мегарданд.